Асосию марди ҳаққонию марди мусалмон бояд рашк дошта бошад, рашки исломӣ дошта бошад, ки як мард чӣ ҳақ дорад, ки бо зани ман салом мекунад? Ин ҳолати даюсию беғайратӣ мову шуморо нишон медиҳад, ки зани мову шумо бо талабаш салом мекунад, бо ҳамсояш салом мекунад, бо ягон одами никора салом мекунад. Ин даюсии мову шумост. Дар як хона як мард меҳмон шудааст. Баъдан ҳамон мардам, як марди беғайрат, фармон додааст барои занаш, ки дастархон биёр. Чӣ гунае ки дар хонаи мо мардум алҳо занҳову духтарҳои мову шумо хизмат мекунад, ин қатъиян манъ аст. Нахоҳ ки зани ту дар пеши рафиқи ту хизмат кунад. Ӯ хам мешавад, рост мешавад.